Салом, ба барномаи Ахбори Озодӣ хуш омадед. Ман Мумин Аҳмадӣ бо ҳамкоронам аз Душанбе ва Прага хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро тақдим мекунем. Имрӯз 31 май аст. Нигоҳе ба муҳтавои барнома. Аз 9 то 11 соли зиндон Додгоҳи Олии Тоҷикистон ҳукми як афсар ва 7 сарбози Кумитаи давлатии амнияти миллиро барои латтукӯби сарбозони ҷавон эълон кард. Ҳазорон сокини Тоҷикистон ҳушдор аз маргро нодида мегиранд ва сигор мекашанд. Талошҳо барои коҳиши нозкашиву сигоркашӣ дар Тоҷикистон. Одамо бояд сигор накашанд, барои ки оянда фарзанддор шида наметавонанд айрӯи ҳами сигор шида. Нигаронӣ аз хароб шудани ёдгориҳои бостонии тоҷикон дар кӯҳистони Нуратҳои Узбекистон. Қалъаи Феҷакро кӣ сохта буд? Ин қалъа дар асоси тарҳи Шуғдиён сохта шудааст. Ва барномаро бо хабаре оғоз мекунем, ки тоза дастраси мо шуд. Додгоҳи Олии Тоҷикистон як афсар ва 7 сарбозро ба латтукӯби наваскарон дар як қисми низомии нерӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ гунаҳкор кард. 2 афсар 11.5 солӣ ва 4 сарбоз 9.5 солӣ аз озодӣ маҳрум шуданд. Назари сарбозону афсарон, хонавода ва вакилони мудофиаи онҳо ба ҳукм феълан дастрас нест. Мулло Раҷаб Юсуфӣ бо ҷузъиёти бештар. Ҳукми 8 сарбозу афсар рӯзи 3 май аз тарафи додраси коллегияи ҳарбии Додгоҳи Олӣ дар шаҳри Хуҷанд эълон шуд. Мақомот ҷузъиёти онро намегӯянд. Рӯзи 31 май дар коллегияи ҳарбии Додгоҳи Олӣ ба хабарнигори Радиои Озодӣ гуфтанд, бо сабаби ба қувваи қонунӣ надаромадани ҳукм онро шарҳ дода наметавонанд. Додгоҳ сарбозон Фахриддин Азимов, Маҳмадназар Нозимов, Суннатулло Холматов ва Ҷонибек Қосимзодаро ба 9.5 соли зиндон маҳкум кардааст. Сарбозони дигар Аъзамҷон Камолов, Ҳоҷи Акбар Сайфуллоев ва Шамсулло Юсупов 11.5 соли зиндон гирифтанд. 4 сарбоз ба вайрон кардани қоидаҳои оинномавӣ ва 3 нафари дигар бар иловаи ин иттиҳом боз ба суистифода аз ваколат гунаҳкор шуданд. Подполковник Нузҳат Лазуриев ба 11.5 соли зиндон маҳкум шуд. Ин афсар ба суистифода аз мақом ва баромадан аз ҳадди ваколати хидматӣ гунаҳкор шудааст. Ин банди қонун аз 8 то 12 соли зиндонро дар назар дорад. Маълум нест, ки 8 сарбозу афсар ҳукми додгоҳро қабул кардаанд ё не. Талошҳои мо барои пайдо кардани наздикон ё вакилони дифои сарбозону афсарон бенатиҷа буд. Масъулони коллегияи ҳарбии Додгоҳи Олӣ гуфтанд, мурофиа ба таври боз ва дар бинои Додгоҳи ҳарбии гарнизонии шаҳри Хуҷанд гузашт. Намояндагони 2 телевизиони маҳаллии вилояти Суғд мурофиаро сабт карданд. 8 сарбозу афсар охири моҳи апрели имсол ва ба дунболи пахши навори латтукӯби сарбозон боздошт шуданд. Пахши ин навор дар рӯзҳои даъвати баҳории ҷавонон ба артиш хашми бисёриҳоро дар шабакаҳои иҷтимоӣ барангехт. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Амир Исоев, Озодӣ, Душанбе. Дар Тоҷикистон солҳост мақомот аз тадбирҳое, ки барои маҳдудияти сигоркашӣ пешбинӣ шудааст, хабар медиҳанд, вале зоҳиран шумори нозкашу сигоркашҳо дар кишвар кам нашудаанд. Тоҷикистон то кунун сигорро аз хориҷ ворид мекард, вале ҳоло қарор аст дар минтақаи озоди иқтисодии Данғара дар ҷануби Тоҷикистон корхонаи тавлиди тамоку бунёд шавад. Барои сохтани ин корхона 20 миллион доллар сармоя ҷалб хоҳад шуд. Ҳамкоронам Алишер Зарифӣ ва Нигораи Фазлиддин дар рӯзи мубориза зидди тамокукашӣ ба мушкили сигоркашӣ дар кишвар ва ин гузоришро таҳия карданд. Ҳамкурсон мекашиданд. Ман гуфтам як кайфиятша фаҳмем. Сигоркашӣ барои ин ҷавони тоҷик ба одат табдил ёфтааст. 5 сол боз сигор мекашад ва баъзе паёмадҳои ногувори онро дар баданаш эҳсос кардааст. Мегӯяд, ҳангоми варзиш нафастангӣ дорад. Ман сигоркашия сар кардам вақти студентӣ дар дуюм курс. Зарараш фақат вақти машқ ба зарараша ҳис мекунам, чунки камтар одышка дорам. Ҷамолиддин таъкид намуд, ки бо вуҷуди он ки хатари сигор дар навиштаҷоти қуттии он зикр шудааст, сокинон бо сабабҳои гуногун ба ин амал даст мезананд. Я курю, потому что, ну, Ман ба он хотир сигор мекашам, ки ин ба ман маъқул аст. Онҳое ҳам ҳастанд, ки бо сигор кашидан роҳат мекунанд ва бо ин роҳ мушкилоташонро фаромӯш мекунанд. Табибон аз хатари ногувори тамоку, аз ҷумла носу сигор, ба саломатии сокинон ҳушдор медиҳанд. На танҳо таъсири сигор ҳамон никотине ки дорад, ба таъсири манфӣ ба рагҳои мағзи сар, рагҳои дил мерасонад. Инчунин рагҳои пой ҳам осеб мебинанд. Бисёртар одамое ки собиқаи зиёди сигоркашӣ доранд, дарди пои шадид кати муроҷиат мекунанд ва вақте ки ташхисотҳои иловагӣ мегузарӣ, мебинӣ ки то чанд рӯза рагҳо маҳкам шуда. Ин табиб мегӯяд, кашидани нос ҳам, ки ҳоло миёни сокинон зиёд ба назар мерасад, мисли сигор ба саломатӣ зарар доштааст. Ба қавли ӯ, роҳҳои пешгирӣ аз паёмадҳои баъди носу сигор вуҷуд надорад. Тавсия медиҳад, ки ягона роҳ даст кашидан аз чунин амал аст. Қонун дар бораи маҳдуд намудани истифодаи маҳсулоти тамоку соли 2011 қабул шуда, баъдан ба он тағйиру иловаҳо ворид карда шуд. Тибқи қонун, кашидани сигор ва нос дар тамоми маконҳои умумӣ ба истиснои ҷойҳои таъиншуда манъ аст. Рекламаи тамоку низ иҷозат нест. Ман худам аз он ҷумла хапидан, штраф кардан. Сокинон дар бораи паёмадҳои кашидани сигор ба саломатии инсон назарҳои гуногун доранд. Одами баақл, одами солим ҳеҷ вақт на нос мекашад, на сигарет, на арақ. Ва дар ҷое ман хонда будам, ки 1 грамм, ба фикрам, ҳамун чи никотине ки дар таркиби вай ҳаст. Никотина? О, никотине ки дар таркиби ҳамин сигор ҳаст, аспа мекушад. Ӯ хайк одамизод ба шуша нест мекунад, мағзи сарро. Вообще ҳама нафаскашию шиш пиш бисёр зарари чӣ дорад? Чӣ мегӯянд? Зарари манфӣ дорад. Шумо сигор мекашед? Не. Одамо бояд сигор накашанд, барое ки оянда фарзанддор шида наметавонанд айрӯи ҳами сигор шида. Омори соли 2018 нишон медиҳад, ки дар Тоҷикистон беш аз ним миллион нафар тамоку мекашанд, ки 78% онҳоро мардон, 10%-ро занон ва 12% дигарро ноболиғон ташкил медиҳанд. Вале феълан теъдоди дақиқи сигору носкашҳо дар кишвар маълум нест. Ва гузорише аз Эрон. Пешниҳоди издивоҷи як ошиқ ба маъшуқаш дар Эрон сабаби аз кор ронда шудани ду масъули бахши фарҳанг шудааст. Дар наворе, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуд, марде ба як зан дар оромгоҳи шоири маъруфи форс Ҳофизи Шерозӣ пешниҳоди издивоҷ мекунад ва ӯро оғӯш мегирад. Зан дар навор берӯйсарӣ аст ва мақомоти Эрон бо иддаои он, ки навор ҳолатҳои зидди ахлоқӣ дорад, чанд нафарро ҷазо доданд. Зарангези Наврӯзшод дар ин бора гузориш дорад. Ин саҳнаи шоду ошиқонаи хостгорӣ аз як ҷавондухтар дар Эрон мақомотро ба хашм овард ва боиси аз кор ронда шудани ду масъул шуд. Ин навор дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуд. Дар он лаҳзаи пешниҳоди издивоҷ ба як духтар тасвир шудааст. Мард дар назди мақбараи шоири номдор Ҳофиз дар шаҳри Шероз дӯстдухтарашро хостгорӣ мекунад. Мақомот гуфтанд, дар видео саҳнаҳое ҷой дорад, ки зидди қонунҳои ахлоқии Эрон аст. Дар он занон ҳиҷоб надоранд ва ҷуфти ошиқ дар миёни мардум ҳамдигарро ба оғӯш мегиранду мусиқӣ садо медиҳад. Расонаҳои эронӣ хабар доданд, ки дар пайи нашри ин навор сардори оромгоҳ дастгир шудааст. Раҳбари мероси фарҳангӣ ва сайёҳии вилоятро низ боздошт кардаанд. Аммо дар шабакаҳои иҷтимоӣ одамони бисёре ҷуфтро тарафдорӣ карданд. Ҳокими вилоят онро вайрон кардани қонунҳои шариат номид. Дар бораи ошиқон хабари дигаре нест. Баъди ситезаҳои ҳамагонии соли гузашта дар саросари Эрон занон қонуни ҳиҷобро нодида мегиранд. Барномаро бо гузорише аз Ӯзбекистон идома медиҳем. Олимон ва зиёёни минтақаҳои тоҷикнишин дар вилояти Навоии Ӯзбекистон аз нобуд гардидани ёдгориҳои таърихиашон изҳори нигаронӣ доранд. Чандин қалъаву нигораҳои қадима дар кӯҳистони Нурато, ки асрҳо пеш арзи ҳастӣ карданд, хароб гардидаанд. Сокинон мегӯянд, бояд дар ин мавзеъ ковишҳои бостоншиносӣ гузаронида шавад ва ин мероси кӯҳанбунёд ҳифз гардад. Фарзон Муҳаммадӣ дар ин мавзӯъ гузориш медиҳад. Дар баландии беш аз 1000 метр дар фарози деҳаи Эҷи кӯҳистони Нурато қалъаи қадимаи Феҷак гӯё охирин нафасҳояшро мекашад. Сокинони инҷо ҳадс мезананд, ки ин бошишгоҳ асри дуи пеш аз милод сохта шуда, дар он асосан низомиёну дарбориёни минтақа зистаанд. Ба бовари бошандагони деҳаҳои кӯҳистони Нурато, гузаштагонашон дар ин гуна қалъаҳо зиндагӣ мекарданд ва ин сурохиҳоро ҳамчун дидбонгоҳ назоратчиёнашон истифода мебурданд. Яъне ҳангоми омадани ҳуҷумгарону сабткорон онҳо аз ин ҷо назорат карда ва ба дигарон огоҳӣ медоданд. Баъди поён ёфтани ин забткориҳо онҳо зиндагиро дар поёни ин минтақа дар ҷойҳои ҳамворӣ ва доманакӯҳҳо ихтиёр кардаанд. Калимаи феҷ шакли дигаршудаи пайкро доштааст. Яъне ин қалъаро ба унвони хабаррасону пайкрасон мардуми ин ҷо истифода мекарданд. Қалъаи Феҷак дар масоҳати беш аз 100 метри мураббаъ ҷойгир шудааст. Девори мудаввари сербари он, ки аз сангҳои азим сохта шудааст, ба андозаи роҳи ароба арз дорад. Дар бораи болои ин қалъа доктори илмҳои бинокорӣ Додо Авазович Нозилов гуфтанӣ, зодаи деҳаи Шинтаб, кори илми тадқиқоти бурдагӣ. Мо ҳамроҳ онҷо бисёр баромадагием. Аз рӯи овардаи он кас ин қалъа дар асоси тарҳи Шуғдиён сохта шудааст. Фақат ҳамин мувофиқи мо навишта ҷой бисёр одамоне ки инҷоро таҳқиқ карда навистанд, медонам ки асли мо суғдӣ. Ҳарчанд ҳоло дар ин ҷо ғайри девору сангтеппа дигар чизе мушоҳида намешавад, омӯзгорони деҳаи Эҷ мегӯянд, дар умқи он рамзу розҳое нуҳуфтааст. Маҳалҳое ки сарнавишти таърихӣ доранд, бояд бозомӯзӣ шаванд, бояд пажӯҳишҳои дақиқ дар он ҷо анҷом шаванд. Ин гуна корҳоро ҳукумати Ӯзбекистон тавассути ҳамон вазорати фарҳангӣ ва мероси ниёгон анҷом дода истодааст. Чун дар деҳаи Шафати мо, деҳаи бағалдасти мо дар Синтаб бисёр корҳо сурат гирифт ва барои ҳамин ёдгориҳое ки дар он ҷо ҳаст, роҳҳои асфалт ва кӯпрукҳои дастрасӣ сохта истодааст. Бисёр ҳамин соли гузашта наздики 100 миллион барои он ҷудо карданд. Яъне ин хел корҳои ободонӣ ва фароҳам овардани маҳалҳои боздид барои ҷаҳонгардон дуруст карда шуда истодааст ва умед дорем, ки дар Эҷ ҳам ин гуна пажӯҳишҳо анҷом мешавад ва ин корҳоро анҷом медиҳанд. Ноҳияи кӯҳистони Нурато даҳҳо мактабу кӯдакистони тоҷикӣ дорад. Дар гузашта ин ноҳия тобеи вилояти Самарқанд буд ва баъдан ба вилояти Навоӣ гузаронда шуд. Тоҷикони ин минтақа умедворанд, ки баъди тазйиқу фишорҳои чандинсола ҳамакнун ба таъриху мероси миллиашон арҷгузорӣ мешавад. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Нурато. Сафирони Тоҷикистон дар 4 кишвар аз ҷумла дар 2 давлати аврупоӣ иваз мешаванд. Муҳимтарин тағйир ба номи сафири Тоҷикистон дар Белгия ва намояндагии доимии кишвар дар Иттиҳоди Аврупо ва НАТО Эркинхон Раҳматуллозода рабт дорад. Ба ҷои ӯ Музаффар Ҳусейнзода таъин мешавад, ки то ин дам муовини вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон буд. Барнома ба поён расид, вале шумо хабарҳову хабару гузоришҳои бештарро ҳар лаҳза метавонед дар сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Твиттеру Телеграм, Фейсбук, Инстаграм ва Однокласснику Тикток пайдо кунед.